ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастем умедҷони юсуфзод ва хуш омадед ба шабакаи садои умед. бародарони азиз, имрӯз мавзӯе дорем ки бисёре аз мо шумо ин мавзӯъро интизор будем. Ин мавзӯъ кадом мавзӯъ аст? дар чанд видеоҳомон ба шумо ваъда дода будем ки дар бораи пешоб гап мезанем. яъне ки мо шумо дар бисёр ҷойҳои пешоб мекунем, аммо намедонем ки пешоби кардагимо барои мо ҳам гуноҳ аст, ҳам зарар дар имонмон дорад, ҳам зарар дар ҷисммон дорад. имрӯз ҳамин мавзӯъ аста. Аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад ки то охири наворро тамошо кунед, ки ин мавзӯъ барои ҳар яки мо шумо зарур аст. мо шумо дар ҳамин хел ҷоҳо пешоб мекунем, некем ҳар яки мо шумо мекунем, некем мо бехабар будем то имрӯз. алҳол иншоаллоҳ ки ман далелҳову ҳар чизе ки мегӯм, иншоаллоҳ ки ҳамагиш боз ба китобҳош мегӯм, бо касе ки маъқулай рафта аз китобаш мегира. ва агар видео ба шумо маъқул омадагӣ боша, он чизе ки барои худтон мегирен, ҳатман барои бародартон равон бикунед, ки бародарони мо ҳам аз ҳамин чизҳо бохабар шаванд. Гирем дӯстон, сар мекунем, мавзӯъро оғоз мекунем, бо диққат тамошо бикунем ки дар кадом ҳолатҳо мегӯм, бо диққат тамошо кунем ва дар инҷо аксҳош мебуроя, бо айрӯи аксҳош ба шумо хуштутар бо фаҳмотар аст. якум, дар ҳамом, дар ҷое ки мо шумо овбозӣ мекунем, дар он ҷо пешоб кардан манъ аст. барои чӣ? ҳадиси расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки мегӯяд касе ки дар ҳамом, дар ҷои инсоне ки овбозӣ мекунад, дар он ҷо агар пешоб кард, ба касалии саратон инсонро мерасонад ва ба чандин касалиҳои дигар инсонро дучор мекунад. ман бо шумо то охири наворро тамошо кунед, ҳамагиша мефаҳмонам. ин дар китоби зевароти биҳиштӣ омадагӣ аст. китоб бо забони форсӣ нависагӣ аст. бисёри бародарон ки хонда наметавонанд, мо ҳамира перевод ба забони тоҷикӣ кардему, баҳри шумо пешниҳод хоҳем кард. ва дуюм, дар ҷои инсон роҳ меравад, роҳе ки инсон мегузарад, яъне ки роҳгузар, дар роҳгузар пешоб кардан манъ аст. ва сеюм, дар пеши хона, хонае ки мо зиндагӣ мекунем, дар пеши ҳамин хона пешоб кардан манъ аст. ва дар рӯи хокистартуда, хокистаре ки мепартоем, дар рӯи ӯ пешоб кардан чист? манъ аст. ва дар тори мағзова мегӯем, яъне ки либосҳои моро модари мо мешӯяду мепартояд ягон ҷо, дар он ҷо пешоб кардан манъ аст. ва дар тори равғанӣ, яъне ки косаву тавақа мешӯянд ва мепартоянд, мо рафта дар тори ӯ пешоб кардан манъ аст. барои мо ин ҳадиси расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст, дар китоби зевароти биҳиштӣ омадагӣ аст. ва дар шикофакҳои хонаи муш, хонаое ки мушакҳое ки меран шикоф мекунанд хонаҳошона, дар шикофаки хонаи муш пешоб кардан манъ аст. фаромӯш накунед дӯстон, бо диққат дастартон ҳамея ҷо бикунед. ва дар назди дарахти анҷир, дарахти анҷир ҳоз ман мегӯм ки барои чӣ манъ аст, ба кадом касалиҳо дучор мешавен, ман ҳозир ҳамаша номбар мекунем, ба касалиҳоша ба шумо мефаҳмонам. дар назди дарахти анҷир, яъне ки пешоб кардан манъ аст. ва дар рӯи ҷасади ҳайвонҳо, ҳайвонҳое ки яъне ки сагу пишаку дигару дигар ҳайвонҳое ки аз мо вафот мекунанд, мо бурда гур мекунем, дар тори ҷасади инҳо пешоб кардан манъ аст. ва рӯ тарафи қибла карда, яъне ки тарафи қибла намоз мегузорем, тарафи қибла пешоб кардан манъ аст, аз рӯи ҳармати калонаш. бо иншоаллоҳ ки то охир тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмонам. ва тарафи қабристон, аз рӯи ҳурмат тарафи қабристон пешоб кардан манъ аст. ва охирон дар хона, дар хонае ки мо шумо зиндагӣ мекунем, дар даруни хона хоб мекунем, бисёри бародарони мо шумо, бисёри ҳаста инсонҳое ки дар даруни хона худ дар гӯем дар баклашка ё ин ки дар дигар чизҳо пешоб мекунанд дар даруни хона. инсоне ки сиҳат саломат аст. барои инсонҳое ки узр доранд, касалӣ ҳастанд, яъне ки поҳошон дар мекунанд, хеста наметавонанд, раҳ гашта наметавонанд, онҳо дар гаршок дар даруни хона пешоб кардан барои онҳо иҷозат аст. барои инсоне ки тани ҷонаш сиҳат аст, саломат аст, пои равон дорад, метавонад ки рафта дар ҳоҷатхона пешоб кунад, аммо намераваду дар даруни хона пешоб мекунад, чӣ кор мекунад? ин ҳам барои мо гуноҳ аст ва ҳам файзу баракат аз даруни хонаи мо мебарорад. малоика дар хона дигар ҷой намегирад, яъне ки мо дар даруни хона пешоб мекунем беузр. инсоне ки узр дошта бошад, барои он яъне ки чӣ аст? мумкин аст. дӯстон, ҳар як сабте ки ба шумо мекунем, инҳо ҳамаш далилу факт доранд. яъне ки дар китоби зевароти биҳиштӣ омадагӣ астанд ин суханҳои ман гуфтагӣ. касе ки маъқул аст, боз дар омада аз ҳамонҷа, касе ки метавонад форсиро хонда, ҳамонҷа бо мегира ҳамаша ба худаш. яъне ки иҷа дар қори бачаҳо ҳастанд, мо бо қориҳо мисол мегӯянд ки перевод мекунанд хуштувак ба мо, бо мо баҳри шумо ҳамея пешниҳод мекунем, яъне ки шумо ҳам аз ҳамин чизҳо бохабар шавед. ҳар як чизе ки мекунем ба хотири Аллоҳу, ба хотири ватанам аст ва ба хотири шумо аст, ки шумо ҳам аз ҳамин чизҳо бохабар шавед. ин гуфтагиҳои ман, бародарони азиз, бисёре аз инҳо инсонро ба касалии саратон дучор мекунад.
ва бо бисёре аз инҳо инсона ҷинвара мекунад. дар тори хокистар, дар назди дарахти анҷир ва бисёре аз инҳо имони моро заиф мекунад. Файзу бараката аз хонадони мо мебаранд, ғаму андӯҳро дар сари мо ҷо мекунанд. дар ҳелчаи муш пешоб кардан, дар даруни хона пешоб кардан инҳо. яъне ки дар пеши хона файзу баракат аз хона мепарад, дар пеши хонаи инсон пешоб кунӣ. дар роҳе ки инсон роҳ мегардад, дар ӯ барои мо пешоб кардан манъ аст. ин ҳамаи ин бародарон зарарҳои аз замин то осмона дорад. яъне ки гуфтем ки кадом зарарҳоро дорад. саратон мекунад, ҷинваратон мекунад, инсона файзу баракат аз хонадоншон мебаронад. инеми касалиҳо ин ҳадиси пайғомбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст, дар китоби зевароти биҳиштӣ омадагӣ аст. касе да ки бо далелу фактиш дар кори марҳамат дар омада аз китоби зевароти биҳиштӣ бо худаш хуштутар бихона. бо инсон мавзӯъҳое ҳастанд ки баҳри мо ва шумо, яъне ки ба обҳое ки мо оббозӣ мекунем, яъне ки барои мо зарарҳои бисёр дорад. инсона касалии пӯст мекунад, инсона бисёри бемориҳоро дар танаш мебиёрад, бисёр чизо мебурад, танаи инсон пӯчала мешавад, танаи инсон яъне ки заиф мешавад, инсона беқувват мекунад. ба обҳое ки оббозӣ мекунем, инҳа ба ҳамин наздикӣ насиб боша, баҳри шумо пешниҳод мекунем. бисёр чизҳое ҳастанд ки мо бояд аз ҳамин чизҳо бохабар шавем. агар ҳамагӣ мо ва шумо аз ҳамин чизҳо бохабар шавем, ҳамин чизҳоро ки тарк кунем, иншоаллоҳ беҳтарин шахс дар дунё мешавед. ғаму андӯҳ аз сарат меравад, ҳамеша файзу баракат хонада мебиёяд. мо барои чи ки намедонем ҳамин чиза, як қиссааки кӯтоҳаке баҳртон пешниҳод мекунем, чунки бисёри бародарони мода зарур аст. як яҳудиро бигем, дар Турсия меқапанаш, як кори хатое мекунад, меқапанаш, яъне ки дар як хӯрок як чизи ҳарома ҷо мекунад ки мебинанша. вақте ки меқапанаш пажизн метиянаш. дар ҳамун сари суд мега ки агар ман медонам, мега дига ман ё мара пажизн доден, мега агар мара ҳуй куненам ки мекушанд, ман мега лекин ман дар ҳамҷа як чиза ба шумо фаҳмоданиям. гуфт чира? гуфт ман медонам ки силоҳи инсон, силоҳи мусулмон ин дуо ҳаст. силоҳи мусулмон ин дуо ҳаст. не ки мо против дуои ҳаминҳо, зидди дуои ҳамин шумо бо мо силоҳе тайёр кардагем, зидди силоҳи шумо силоҳе тайёр кардагем ки силоҳи шуморо зада мешиканад. мардум ҳайрон шуд. гуфт чӣ хел, чӣ силоҳ бошад шумо? гуфт ман медонам ки аз илми Қуръон бохабар ҳастам, яъне ки инсон дар ҳамин ботиниш, яъне ки даруниш дар чизи ҳаром ҷо шавад, яъне ки хӯрокаш, нӯшокаш ҳаром ки шуд, дуои ӯ дар назди Аллоҳ қабул намешавад. ҳар як хӯроке ки мо омода мекунем, ход тамоми набуд ҳамин хӯрокое ки дар Россия мебароянд ё ки дар дигар шаҳрҳо мебароянд, тамоми ҳаминро да мегӯям мо гӯшти хук мепартоем, яъне ки аз рӯғани хук мечаконем. медонем ки дуои шуморо дигар худованд қабул намекунад, вақте ки даруни шумо як чизи ҳаром ҷо шавад. имрӯзҳо мардум ҳарома дида мехӯранд, арақа боча зино мекунанд, арақ мехӯранд, пивау гуфти гапҳо, чизори спиртной, но сигарет ва дигар чизҳоро истифода мекунанд, чизое ки Аллоҳ ҳаромаш кард ва бисёри чизҳо мегӯянд ки макрӯҳ аст. охир бародар, макрӯҳ чист? макрӯҳ додари ҳаром аст. макрӯҳ инсонро ба ҳаром мебарад. ҳамин макрӯҳ додари ҳаром аст. фарқияташ нест. агар ки иҷозат мешуд, макрӯҳш намегуфт. макрӯҳам гуноҳ, макрӯҳам ҷоиз нест, иҷозат нест, макрӯҳшам ҳаромшам. хайр ба шумо аки вақти шуморо бисёр намегирем, бисёри бародарони мо дар вақт бисёр шавад, яъне ки танг мешад дилшон. ай ҳамин сабаб видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавен ва видеоро паҳн намоед ва боқӣ дар амони Аллоҳ бошед то видеоҳои навбатӣ.